аз балкони ҳавлӣ ман ҳамин гуна манзараи зеборо дида мешавад. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар тарафи Аманал ҷойгир мебошад. Аз ин тараф 9 километр, аз ин тараф шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат. Хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хона 4 километр. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, дӯстони азиз. Рост равем агар тарафи теппаи Самарқандӣ, мо бошад ба тарафи дасти рост мегардем. Аз ин тараф мо омадем, дӯстони азиз, дар ин ҷо бунгоҳи тиббӣ, аз ин тараф масҷид, ин бошад мактаб аст. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон, дӯстони азиз, аз ин ҷо дида мешавад. Ман ҳамин ҳавлӣ. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дар умум иборат аз 5-3 сотиқ замин, замини 4 кунҷа мебошад, дӯстони азиз. Дарахтони мевадиҳанда дорад. Боз аз қафои бино 2 метри дигар ҷо дорад, дӯстони гиромӣ. Сарҳад то мана ҳамин дарахти душоха мебошад. худи бино аз 4 дар хона иборат аст. боми биноро, дӯстони азиз, бо тунукаи ғафси қимат задагиян кафолати 17 сола дорад. даромади бино дар ин ҷо 1 ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва боз 2 ҳуҷраи дигар. дар бино албатта ки монтажи барқ, системаи автомат ҳамаш қоидавӣ. ин 2 ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. дар ин ҷо 3 ҳуҷра. дар бино тирезаҳои қиматзадагиянд ки 2 положения дорад. ин ҷо ҳамон мебошад, дӯстони азиз. ҳавлӣ 2 бочка яктонагаи об дорад, насосҳоям дорад. дар минтақа агар об набошад, дар ин хона об ҳаст, бочкаҳо автоматиқӣ пур мешаванд. ин дари ошхона мебошад, дӯстони азиз. ҳам аз дохили бино дар дорад, ҳам аз берун. якбора ҳозир аз берун нишон медиҳем. аз рӯи нақшаи соҳиби хона ин ҷо бояд ошхона шавад, дӯстони азиз. ва аз рӯи нақшаи соҳиби хона дар ин ҷо бояд лесинса мешуд барои баромадан ба дуюм ошшона. ҳозир якбора ба дуюм ошшона мебуроем. ин ҷо дуюм ошшона аст, дӯстони азиз. дар ин ҷо боз як ҳуҷраи дигар. аз гирди ҳамин ҳуҷра боз як ҳуҷрачаҳои майда ҳаст барои нигоҳ доштани чизҳои шумо. ва ин бошад манзараи зебое ки аз балкони хона дида мешавад. нархи ҳавлӣ бошад 580 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг занед, пурсон шавед, дӯстони азиз. хона фавран фурӯхта мешавад. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 муроҷиат кунед. барори кор.